Бародарои азиз, апау хоҳаро, ба номи Парвардигор, ман намехоҳам ахолат, ман мехоҳам, ки ами бас спокойно, чуто чётко, туғри гап занам. Намешава ёки падархати нормальный гап зада. Просто ждать кунем видеои дигарира. Ман чӣ хел гап мезанам. Духтаро, занако, апо, хоҳаро, модаро, видеои мана тамошо накунед, лайк нам. Барои чӣ намеорен доказать кунем, ки террористай? Бачаҳоеро ки бировард, даҳҳо бачаҳои шербачаҳоро бировард, ки туҳмат кард, ки ҳамё террористам. Барои чӣ намеорен доказать кунанд, ки ҳамво террористам? На лайк монед, на просмотр кунед, на қавр бало кунед. Ман эҳтиёҷ ба ҳеҷ чиз надорум. Ман мехоҳам ҳаққа ба ҳақдор бирасонам. И хеле клоуни падар ӯ апаву хоҳари бугинӣ, ки тура мана таб намекаша, ҳатто дар зани ҳамо қанчиқит таби ман намекаша. Майда ки бенамуда, ки мерам хонаи бохтариро съёмка мекунам, ки и дар куҷо зиндагӣ мекунад. Гуфтем, мегафтам. Умедворум, ки Аюби саг дигар видео намекунад нисбати ман, чунки ман вақте ки мисол и ҳаромзоди оқипадари беномуси аблаҳи Аюб, валлоҳи, биллоҳи, таллоҳи қасам, ма рамин ба эмонум қасам мехӯрам, ба нами эмонум қасам мехӯрам, ки хизмате ки ма барои больница кардам, яъне барои Вазорати тандурустӣ кардам, барои маориф кардам, барои Вазорати корҳои дохилӣ кардам, барои Кумитаи амният кардам, мара дар даҳҳо видео мегардӣ, мегӯй одами убобӣ. Ман намефаҳмам, ман намефаҳмам, ман дар убоб чӣ кораям? Ман кима дар убоб кор мекунам? Ки ту аз уҳдаи ҳамун зани қанчиқта хӯрондан, пӯшондан не, мақсад уҳдаш нигоҳ кун, ки ту рафтӣ гирди хонаи ман культур накардагӣ, чётко кардагӣ, яъне ай ҳамун хонаи сагбашарада хушрӯтару зеботара. Ба номи Парвардигор, рӯи қанчиқи занта сиёҳ мекунӣ. Ту зан намезанӣ, ту телефон як мардбачаҳоро бигирӣ, ба соф ҳизбу ҳаракату гурӯҳ ту бигирӣ, баробар кунӣ. Ман намедонам, ки и оқипадари беномуси очаланата кӣ нигоҳ мекуна. Ман намефаҳмам. Охи оташа бигум, ами Аюбтона кӣ нигоҳ мекуна? Одаме ки ҳамина кураторе ки ҳамина нигоҳ мекуна, зани ҳамун куратора ма бигум, ки ҳами Аюба нигоҳ мекуна. Начальник милисияи Сарбам гап задагим ва барои видео карданам, пеш ай видео кунем, занг мезанам, ки ту ними хеле ошибка дорӣ, пешакӣ огоҳш мекунам. Агар мана дар кор боша, инами пагада мехезам, Тоҷикистон мерам. Охи ай дасти ту ҳеҷ чиз намеояд. Эмонум ай кофир, ай дасти ту ҳеҷ чиз намеояд, Аюб. Имрӯз ба рӯзи мо 17-май, ба рӯзи шумо 16-май. Имрӯз айнами рӯзи 18-ами мову 17-ами шумо як видеот меброя, Аюб. Одам туда бовар карда наметавона. Подписчик тай, подписчикат бовар намекуна. Тура ранг як мультфилм мешноса мардум, тура ранг як мультик мешноса мардум. Тура одами биё гап дорӣ дар байни мардум, маву ту эфир мекунем, суҳбат мекунем. Дигар агар ягон видеои дигар лишний мекунӣ, гапи лишний гап мезанӣ, эмонум ай кофир, валлоҳи, биллоҳи, таллоҳи қасам, нами мумкин ки каналта удалить кунӣ. Нами чӣ хеле биз очатай, фаҳмидӣ? Террорист отатай, фаҳмидӣ? Ами авлодта ҷамъ кун, авлодта кунем, хеле чингирик мемонем, агарам хеле. Ассалому алайкум, бародарои азиз, апау, хоҳаро, бародаро. Умедворум, ки ҳама каса нағзем. Чӣ хеле ки видеои динангинара дидем, бародарои азиз, гуфтум, ки як рӯз ҷое ки мо ҳастем, где-то як рӯз фарқ дора, яъне ки мо аз шумо як рӯз фарқ дорем. Ин мақсад як 14 соат фарқ кардааст ҷое ки мо ҳастему шумо ҳастед. Хоб, бародарои азиз, апау, хоҳаро, бисёриётон дар Ватсап нависонем, баъзетон занг задем, баъзеётон дар Инстаграм, яъне сайти Бохтар, Қурғонтепада, ки бародар, и Аюб нистоитай, ҳатто гап зада наметавона, бесаводай, тюремщикай, голубоям гуфтен, ша очашам гуфтен, заншам гуфтен, духтаршам гуфтен. Баъзеёт, баъзан модарову апҳову хоҳароам бисёр гапҳои пастам гуфтанша, ки гуфтанд, ки и як фоҳиша ба дунё омадагие, ки намедонад, ки гапи гуфтагиш чиай. Бале, албатта, ки ин ростае, ки вақте ки як одам лақмаи ҳаром мехӯрад, ҳатто дар гапзаниш ошибка мекунад, яъне хатогӣ мекунад, хатогӣ дорад. Аслан ин хел гирем, Аюб худаш дар зиндагӣ як хатокорай, як хато ба дунё омадагиай, дар зиндагишам хатокор, ба хато раҳ додаистай. Хоб, бародарои азиз, апау, хоҳаро, ман гапи шуморо ба назар гирифтам. Умедворам, ки Аюби саг дигар видео намекунад нисбати ман, чунки ман вақте ки, мисол, и ҳаромзоди оқипадари беномуси аблаҳи иблиса мебинам, барои як вайкадагӣ биста сита видео мекунад. Охи, ман чӣ гуноҳ дорум? Ту гуноҳи маро бугӯ, ки ту мераи дар прокуратураи, мақсад, Россия ту шикоят мекунӣ, ки гӯё ки ман дар кадом ҳизбу ҳаракату гурӯҳум. Аюб, валлоҳи, биллоҳи, таллоҳи қасам, ма рамин ба эмонум қасам мехӯрам, ба нами эмонум қасам мехӯрам, ки хизмате ки ма барои больница кардам, яъне барои Вазорати тандурустӣ кардам, барои маориф кардам, барои Вазорати корҳои дохилӣ кардам, барои Кумитаи амният кардам, эмону май кофир тура падарат карда, падарот кардагӣ нестай. Ами се падаре ки дорӣ, се падарат кардагӣ нестай. Тура авлодот фикр мекунам кардагӣ нестай. Худат як тараф беси, ки ту аз уҳдаи ҳамун зани қанчиқта хӯрондан, пӯшондан не, мақсад, уҳдаш намебуроӣ. Ту акм маънеи гапи маро мефаҳмӣ, ки ман реально хизмат кардагиам. Чӣ хеле ки набоша, аслан уно эҳтиёҷ ба кӯмак надоштанд. Ира ман худам чиста аз ҳисси ватандӯстим кардагиам. Ман ин чизоро худат миллион фоиз медонӣ, ки ман видеоша дар ту нишон додагӣ будам, ки ман чӣ хизматҳо айкисам кардагиам, ки яъне барои пешрафту беҳбуди и ҳукумати, и давлати Тоҷикистони азиз. Ман ин ватана чӣ қадар дӯст медорам, ин миллата чӣ қадар дӯст медорам, тура дар хунут вуҷуд надорад. Ту барои муаррифӣ шидан, барои машҳур шидан, барои хита хайпануть кардан чӣ гапи дурӯғе боша, мебофӣ, гап мезанӣ. Аюб, валлоҳи, биллоҳи, таллоҳи қасам, ту барои хита ширин кардан любой гапа гап мезанӣ. Ту дина видео кардӣ, гуфтӣ, ки ман мерам хонаи Бохтариро съёмка мекунам, ки и дар куҷо зиндагӣ мекунад. Гуфтӣ ҳами гапа? Ту отказ мекунӣ, фикр мекунӣ, барои гапа гуфтагӣ. Бимон гапша. Барои Бохтари атпӯш нигоҳ мезанем. Ман пага ишонтон метам як видео, чӣ хел зиндагӣ мекунам, биҷода зиндагӣ мекунам. Ӯ пулое ки фаршӣ мемона, дӯстони азиз, мара занг мезанед: «Исоқов Аюб изо намекашида бошаи, фақат пули шо метавӣ». Хел, дӯстон, дӯстони азиз, боварам кунед мара, никто аст, никто. Хай, пага худтон мебинем видеода, чӣ хел зиндагӣ мекунам. И атпӯшни пушти даҳани дари хича тоза намекунанд. Ман пага ишонтон метавам, лекин мебуроя зидди раиси шаҳр, губернатор гап мезанад. Атпӯшни, дӯстони азиз, наосар шид, бобоҷони боз. Хоб, Аюб, ту гуфтӣ, барои чӣ рафтиву не ки съёмка накардӣ? Рафтӣ, устод дар пушти хона кор кардеса буд. Аюб, коре ки ман кардесам, и кори ҳукумати шаҳри Бохтарай. Раиси ҳукумат бояд ин кора, яъне, мақсад, ташкил мекард, мақсад, гирди домора тоза мекунад, гирди домора соз мекардан, мақсад, супориш медод, бояд мекардан, подъездора тоза мекардан. Ту сагбача, просто ту нигоҳ кун, ки ту рафтӣ, гирди хонаи ман культур накардагӣ, чётко кардагӣ, яъне аяму хонаи сагбашарада хушрӯтару зеботарай. Домое ки ҳо солҳои андай ман гирифтам, ранги домои замонавӣ кардамша, уҷо офисай, уҷо, мақсад, офис, ки ту худат матра сагбача як пиёла чой дар уҷа додагӣ будум. Ҳамуҷа рафтӣ, ту дидӣ дар ҳамуҷа, ки, мақсад, ҳама ништяк, ремонт пемон. Ту дидӣ, ки чӣ хел ремонт кардагиум, ҳамаро аксаи худум кардагиум. Ҳатто дари главный подъезда задагиум, як копейка як ҳамсоя гирифтагӣ нестам. Агар гирифта бошам, Аллоҳ хорум кунад. Ҳама ҳамсояи ман наворои маро тамошо мекунад ва ҳамашон дар связан қати ман. Ҳамин чанд хонае ки ҳаста, ҳама ҳамсояам қати ман созанд, ҳамашон дар связан қати ман. Не ки именно ҳамон офисе ки ту рафти ҳамин рӯз, сурат шамон ина сагбача даже сурат просто нашинохтай тура. Вақте ки ту рафти, баъд гап дар сараш задае, ки и Аюбай. Гӯш ка, ки Аюби юристи бесаводи долбоёби худозадаи беномуси оқипадари оқиоча, ту рафтӣ, дидӣ, ту гирди дома чӣ хел фасон кардам, дари подъезда задам, мақсад, подъезд ма чӣ хел хушрӯ кардам, ҳамаша аксаи хидм кардагим. Ягон кас завҷа, ягон ҳамсоя ягон танга додагӣ нест, ҳамара аксаи хидм кардагиюм. Хоб, ту барои пулдорӣ ма гап мезанӣ. Ту чӣ кор дорӣ, ман пулдор ҳастам, нестам, интересно? Ту ақл дорӣ? Ту, эй паданалат, эй ту пади намиқа савод дорӣ. Хоб, дар бораи ин, яъне ки ту биё нишон, ҳамон, мақсад, гирди хонаро ма чӣ кардагим. Салому алайкум, сози ака, хубӣ? Ин ака. Якам этажа полный фасадша задем, буд кем, ака. Подушкои гирди бетон ҳамина рехтем, ака. Подушкои гирди бетон тайёрай. На фасади хонаи худат. Ҳана штукатур, кафел пафел, санг панги будагира гирди подушка дар рехтем, ки баландтарак биёя, ака. Иҷа об ҷамъ мешава, борон бизана, полный об ҷамъ мешава, ними хона наёя, мақсад, ними ис наёя, сим подъезд нарава гуфта, аканем барбарда задем ҳамара, ки чӣ нашава, хулоса, обус нарава, ака. На фасади загаги, ака, полный подъезд вокруг фасадаш, эй, подъезд мегум, танаи хона беруна. Ҷара ина полный бетон рехтем, ака, баланд кардем бетон барои ов. Иҷа паст буд, ов мерафт дуруни подъезд, дар пар ҳама при чӣ мешид, короче, ов мешид, лоёва, любой чи ҳамун дурун мерафт, ака. На бетон баланд шурӯъ шуд, как омадагӣ, ака. Хайнаи пеши хона, ака, сияшка кардаги дани колодеса нигаҳ, ка чанд қа баланд кардем, ака, бо иҷа уклон шай канда баланд. Хайна та краскаи сери шидагиай, иҷа краскаи половой меояд, гуфтем, ака. Хай, решётка сиёҳ шидаги, на ё сафед меояд, яктаиша сафед мекунем, бо тари шимда ба това ба зеб шава. Анаи тахтара гуфти, ака, наи тахтара тоқа 350 сомон гуфтан, тахташа алишан кам, шлифовка кам, красаш кам. Хай, наи дари главный худат, ака, дар светильники гуфтаги, ака, ура задам, и свети подъезда. Хай, гирён, ина дари главный худат, ака, даре ки алиш кардем. Ила ягон реклама мезанӣ, маҳкам мешава барои и сим. Аю хонадор, аю пара омадаги, иш ними хонаи худ рафтаги, ака. Иш дари сосед, ака, и турбо ина краска шидаги, краска гуфти, ака. Ина умывальника, унитаз ё дар ҳамиҷа мондаги, ака. Инами лестница, инамиш кафел меяд, ё гуфтесан наза гулако мелишман, не ки мезанам шака, ҳами чор донаш кафел мешава, мезанам шака, ира сияшкаи дарун қатия. Ина хай дурунда, и дурунда ё оҳана дарам чизоя, сатил патила тунукай уҷо и великчаи як. Инака дари подъезд, ҳамин дар даромадан бигем, ака, инам хе медурой, и дари главный шеха, ака, дари главный, ака, дара ҳуй мекунӣ, дуруни подъезд мешава, ака. Из подъезд инамиҷа кафел меояд, ака, якта парира худа мегум, сафед кунем, сафедаш мекунем, иншолло, ки бо дигар мешава, мешкуфа. Ина хулоса, ака, подъезди худат, ки ҷоиш ки маъқул нест, ки ҷоиш ки переделка боша, ака, на нигоҳ ку, бо бугума, мақсад, баъд переделкаш кунам. Хоб, дидӣ, ту дидӣ и чизаву, лекин навор накардӣ. Аизота чӣ гуфтӣ? Гашти гуфтӣ, ки президента ки чӣ кориш мекунӣ? Гуфтӣ, ки Идибек айма қарздорай, очашай, оташай, қатиш суҳбат кунем. Отай ма агар тара ғафаку ба ӯ гапҳое гу видеои кардагӣ, ва фикр мекунам, оча тамёри бо никоҳш мекунӣ. Айму ду ота, ду отае ки ҳозир одновременно зиндагӣ кардесен, ту се ота дорӣ, ду отае ки ҳозир одновременно зиндагӣ мекунанд қатъи очат, бо миёри қатъи отай ман никоҳш мекунӣ. Ай тарса ту охи ноҷавонмард, ту бадбахт, ту худозада, ту биё, ту занг бизан, қатъи ма гап зад. Ту мегӯӣ, э, ман қатъи ӯ гап задам, э, ман қатъи гап задам, э, ӯра ман медонам, ира ман мешиносум. Ба номи Парвардигор, рӯи қанчиқи занта сиёҳ мекунӣ. Ту занг намезанӣ, ту телефони мара намебардорӣ, ту қатъи ман духи гап задан надорӣ. Ту чӣ хел ту мегардӣ, мегӯӣ, ки ман қатъи ӯ гап задам, ман қатъи ӯ гап задам? Ту биё, биё, тогда так и хел мекунем. Биё, занг мезанам, телефона бардор, ҳамун номромай. Ту қанчиқ сифат номрои мара заблокировать кардӣ. Ман номри дига қатъи гуфтум, Идибекам, ҷавоб надодӣ даже. Биё, ман туда занг мезанам, время эфира подключать мекунем, эфира мемонем. Фарқ надорад, сайти май, сайти тай, барои ман аудитория муҳим нест, барои ман лайк, просмотр, қавр бало муҳим нест. Ман дар ҳаётум ягон бор нагуфтам, ки мара лайк монем, просмотр кунен, поделиться кунен, комментария кунен. Ин чиз мада интереси нест. Муҳим сухани мае, ки мардум бифаҳма, ки гап дар бораи чӣ мерава, барои гап дар бораи кӣ мерава, яъне ки як кас барои худаш як чиз бигира. Ту паданалати оқи падар, ё ту нам гап зан, эфира муайян мекунем, ташкил мекунем. Ман агар гунаҳгор бошум, ман гунаҳгор бошум, дар гапҳом ҷавоб метавам. Ту агар гунаҳгор бошӣ, дар гапҳо ҷавоб тӣ. Сар ба под хатоай, сар ба под. Дуюм дурӯғе, ки ту гашти гуфтӣ. Гуфтӣ, Бохтарира ман ай Россия депортатсия кардам. Ту гуфтӣ, Бохтарира ман язнаҷонта, язнаҷонта, гӯё ки ӯ апаву хоҳари бугинӣ, ки тура мана табм намекаша. Ман дидум ӯро, ӯ апаву хоҳари бугинӣ, ки тура мана табм намекаша. Ҳатто дар зани ҳамун қанчиқит таби ман намекаша. Ман даки бейнам даки падар лаъната, ки даже суратоша дорум, боварам ки аю даже суратоша дорум, очаи мочахартам видеоша дорум, бе ягон мушкилӣ. Ман тура инамиқа гап мегӯм, аю, ман тура угрожать намекунам. Ман ҳозир ҳақоратам накардестам барои видеом. Ин видеои ман, фикр мекунам, охирон видеоай. Фикр мекунам, як видеои дига мекунӣ, сурати очаи мочахарта қати видеош ба зани қанчиқта мебурору мемонум. Уно як бугиники зан дорӣ кунум, зани бугиникта мебурору мемонум. Хоб, ту гуфтӣ, Бохтаре ман депортатсия кардам ай Россия. Ту чӣ хели мара депортатсия кардӣ, ки ман омадам дар аэропорт, ба номи Парвардигор, охи даже проверка накардан, ма гузарондан ма. И ту чӣ хели мара депортатсия карда будаӣ? Даже ман намедонам. Ту мара агар депортатсия мекардӣ, ту чӣ хел Тоҷикистон омадӣ, хонаи ма омадӣ? Ман тура як пиёла чой кардам, ҳама как нада, ҳама 100%. Ту охи падар духи гапзанӣ накардӣ, ҳашқат зада қати ма гап задӣ. Бу чӣ хел ту и гапа гап мезанӣ? Ту ҳатто раҳпулӣ надоштӣ. Ба номи Парвардигор, ман будум, акай Исфандиёра фуровардам, туро овардам дар пеш такси, акай Исфандиёра дар пеш таксио Душанбе фуровардам, туро овардам дар пеш таксио Левакан. Ту 20 сомон паданалат ман туда додум барои раҳпулӣ. Ман миннат намекунам, ҷои гап омада, ман туда гап задисам. Ту гуфтӣ, ки раҳпулӣ надорум. Ман туда 50 сум додаистам, гуфтӣ, ки э, не, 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 ман такси то ҳамҷара бара. Такси рафтум, чанд сумай шав буд? 15 сум гуфт такси. Ман 20 сомон буровардам, додум. Ҳамихел ту чӣ ту мебурои, ту як гапҳои гап зести, шайтонӣ мекунӣ, Аюб, шайтонӣ мекунӣ. Гапи шамон, ки Бохтари депортатсия када мега. Ман миём Россия, ту омада наметонӣ, ту депортатсияӣ, мо вомехӯрем. Ту территория Российской Федерация омада наметонӣ. Ман ҳам хеле тоза мекунам, ки ин мардуми оддӣ зиндагӣ кунад. Хоб, ту чӣ мара депортатсия кадаи, Аюб? Чӣ бор рӯи очата сиёҳ мекунӣ ту мара? Ту кӣ, ту мара депортатсия карда метонӣ? Ту кӣ? Агар ту ягон коргар мешудӣ, корманд мешудӣ, ягон манфиат меовардӣ, ту хта юрист мегирӣ, ба гуфти худ юрист мегӯй. Ба номи Парвардигор, ту инами қа тема, инами мисол рози Бобоҷон Лангарию дигар дигар задеси, ту темаи нумра мерафтӣ, как юрист медидӣ, ки ҳамунҷо ҳақиқат ҳаст, нест. Ту оқи падар духи ҳамунҷо рафтан накардӣ. Охи ман рафтам унҷа, просто яку гап чап дигар буд. Ман нахостум видео кунам, нахостум видео кунам, ки мардум фикр мекунам ман пушти Лангарию Бобоҷонам мегирам. Ту ҳамара террорист мебурорӣ. Аслан охи ту худат ки? Ту террорист кира меган? Ту метавонӣ кӯтоҳ ҷавоб бутӣ? Биё эфир кунем, эй, гӯш ку, эй, биё эфир кунем, ту саволои мана ҷавоб те, ки ту фақат худат гап задагӣ. Унамун савола ту ҷавоб те. Любой саволе дорӣ, ҷавоб метум. Валлоҳи қасам, эмоном ай кофир, ту ҷавоб додан наметонӣ. Намедонӣ, ки маънои гапи худат чия, намедонӣ терроризма маънош чия, намедонӣ, намедонӣ. Э бача, ман ҷавоб метум дар гапу маънеша намедонӣ ва кира меган террорист ва чӣ кораи террорист ва чӣ корҳо мақсад машғулай, ту намедонӣ. Ту мефаҳмӣ амира? Ту паданалат, ту нахоҳе як мардбачаҳоро бигирӣ, ба соф ҳизбу ҳаракату гурӯҳ ту бигирӣ, баробар кунӣ. Э оқи падар, ман агар дар ягон ҳизбу ҳаракату гурӯҳ бошам, ман ҳамин қадар хизмат мекунам ё ман ҳамин қа мерам дар Тоҷикистон озод мегардам? Ман ту ҳатто ИГИЛам бировардӣ мара. Ман намедонам, ки и оқи падари беномуси очаланата кӣ нигоҳ мекунад. Ман намефаҳмам. Охи оташа бигом, ҳами Аюбтона кӣ нигоҳ мекунад? Одаме, ки ҳамина кураторе, ки ҳамина нигоҳ мекунад, зани ҳамун куратора ман бигом, ки ҳами Аюба нигоҳ мекунад. Ман зани ҳамун куратора ман бигом, ки ҳами Аюба нигоҳ мекунад. Дар гапум ҷавоб метам, ай гапум пушаймон намешавам. Тамоми наворои кардагим, ай наворои кардагим пушаймон нестам. Чӣ кор кардесен, кураторе, ки Аюба нигоҳ мекунӣ? Ман бовар надорам, куратор дора, не ки то ҷои и гап мезанад, типа и куратор дора, типа и куратор дора. Охи ман намефаҳмам, и куратор дошта боша, чӣ хеле иҷозатш мета, ки мебуроя, генерала ҳақорат мекуна, МВД-ра ҳақорат мекуна, ҳама хапай. Барои чӣ хапай? Кияи? Чӣ кораи? Барои чи? Қонун агар барои ҳама як боша, зуртон дар Аюб намераса. Куратори Аюб агар куратор дошта боша, охи зани тира ма бугом, тира ақлат намегирад, ки чӣ кор кардесай? Ақлат намегирад, ки ҷавонмардора дар роҳи терроризм хиш тела кардесай, тӯҳмат кардесай? Оё маънои террориста медона чиай? Медона, намедона? Ҷавобетум, намедона. Оё барои чӣ, ки барои чӣ то имрӯз садҳо ҷавонои тоҷика намедонанд, ки гурӯҳи ҳизбу ҳаракат чиай, мегардам, мега террористай? Барои чӣ хапен? Барои чӣ намеёрен ки доказать куна? Барои чӣ намеёрен доказать куна, ки террористай? Бачаҳоеро ки бировард, даҳҳо бачаҳои шербачаҳоро бировард, ки тӯҳмат кард, ки ҳамё террористам. Барои чӣ намеёрен доказать кунанд, ки ҳамво террористам, ҳамво ҳизбу ҳараката дохилам? Барои чӣ? Ман намефаҳмам. Охи ман дар Тоҷикистон гаштам, ҳар чи қонунгузор ташкил кард, ман ғуломи қонунум. Қонун ҳар чи ки бигӯям, ман тайёрам, ки ҷавоб бигӯм. Ман ғуломи қонунум. Ҳар чи ки қонун гуфт, ҷавоб гуфтагим, бе ягон мушкилӣ. Барои чӣ хапе? Барои чӣ чӣ намегӯ? Монам генералро ахурат мекунам. Монаш як бори дига монаш гӯш кунам. Эй, лаънат ба ту, генерал, лаънат ба ту, МВД. Шумо гиҷона нигоҳ доред, начальники милитсияи шаҳри Левакан, папката тай каш ку, ай кабинет бибро. Хоб, монуш начальник милитсияи Сарбан, акаи ман, ман худам медонам, ки як шербачаи, як действительно патриоти, ака. Ман худам гап надорам. Ман медонам, ин фитнагарай, ака. Ман медонам, як ҷоҳилай. Ман медонам, як паданалати иғвоандозай. Ин чиза ман миллион фоиз медонам, ака. Барои чӣ хитан ин гапҳоро гап зад? Хотя бы ба боло шикоят накардӣ, масалан, болора огоҳӣ накардӣ, ки ҳамин нисбати худ ҳамин хел гапҳо гап дисай? Ман медонам, ки худ агар биёриша, садҳо иғво меандоза, бо номи хита сиёҳ мекуна. Ҳатто зампопертам шербачай, нарбачай. Ман вақте ки дар Сарбанд будам, мақсад, рафта будам, ду боре ки рафтам, баъзан коро буд, ранги як мардбача оре қатим суҳбат кардан, сухан кардан ва баъзан гапҳоро гап задем, ки мисол, действительно дар як роҳи ватандӯстием, барои ин миллати ватан шумо хизмат кардастед. Ба номи Худо, ман гап надорам туна, ака. Ман ранги мардбача оре гап мезанам. Ман каҷ бишинам, рост мегӯм. Ман қад шумо ягон бор, ягон вақт ҳамкорӣ накардам, ака, лекин як кори майдаке ки ман буд, барои ман кори калон буд, барои шумо кори майда буд. Рафтум, алҳамдулилло, мардонавор роҳша фаҳмондем, инм хел ҳал кунем, хел буд кунем, буд кардем, ҳал кардем, алҳамдулилло. Не ки, ака, барои чӣ инами хел гапҳоро гап мезана, шумо хапен? Агар ки бигӯем, ки дар рӯи шумо як ниқоби ноҷавонмардонаву номардонае, ин чиза ман дар рӯи шумо надидам, ака. Ман надидам. Не ки намедонам, барои чӣ ин бадбахт ин корра кард, шумо хапен. Хоб, Аюб, ту ман намедонам, тура кӣ нигоҳ мекуна. Не ки ман тура мегӯм, ки анам кураторое ки тура нигоҳ мекунанд, бироянд связь да, ман суҳбат кунам қачон мардонавор. Дар иҷа чӣ гапай? Ё ҳамво тура фармон метавонад видео кун? Ман лично дар ҳаётум а ягон зот иҷозат гирифта видео кардагӣ нестам. Ҳаётумда любой видеома худам, любой видеома худам ошибкаҳои любой ҳизбу ҳаракату гурӯҳу, мақсад, бачаҳоро дидагим, доказать қати буромада гап задагим. Ва барои видео карданам, пеш ай видео кунем, занг мезанам, ки ту ним хеле ошибка дорӣ, пешакӣ огоҳш мекунам, то что, мақсад, бирава, ки дар уҷа ягон гап кори дига боша. Бояд вақте ки пеш ай видео кардан огоҳӣ мекунӣ. Абача, ӯ нанг дора, номус дора, ғайрат дора. Ту паданалат я беномуси, бенанги, беғайрати, қати як кас во намехӯрӣ, ҷота да як кас намегӯӣ, ранги саг грехта грехта мегардӣ. Ту мара мегардӣ, мегӯӣ, ки ман дар Тоҷикистон будам, ту қатима гап вай накардӣ, во нахӯрдӣ, видео накардӣ, дар Россия будам. Охи ту, э оқи падар, ту қати нистои тари мардум тура мега, ки ту я девонаи. Ба номи Парвардигор, валлоҳи қасам, меган, я девона, я долбоёба, я ебанутый меган. Ту доказать ки ман. Охи ту мара мегардӣ, мегӯӣ одами давлат. Ман дар куҷо одами давлатам? Ман хати кадом мақомот кор кардам? Ту доказать ки мара дар даҳҳо видеоот мегардӣ, мегӯӣ одами убобӣ. Ман намефаҳмам, ман намефаҳмам. Ман дар убоб чӣ кораям? Ман кима дар убоб кор мекунам? Ман агар дар убоб кор кунам, зури ман дар ту намераса ё занг бизанам, ки бигирам. Мақсад, чемиқа видео кардан дар байни мардум барои як ти падарлаънат, химаи қадар сиёҳ кардан, ман бихезам, мақсад, бигам, ки бигиран, кор табуд кунанд. Ба номи Парвардигор, ман намефаҳмам ягон чиро, ман ҳеҷ чиро намефаҳмам. Хуб, ту барои хоин гуфтанат, ту барои, яъне ман гӯё ман хоинам. Ими як видеои дига имрӯз ба рӯзи мо 17 май, ба рӯзи шумо 16 май. Имрӯз айнами рӯзи 18-ми мову 17-ми шумо як видеот мебирояд. Аюб, ба номи Аллоҳ қасам, ман ранги ту хеле конченый нестам, гапи дурӯғ гап намезанам. Ба номи Аллоҳ қасам, ба номи Аллоҳ қасам мегӯм, просто ждать кун, ки чӣ кор мекунам. Унам ай миёни занат қапидана сар мекунам, унам то гурдош ҳаме қапам, сахт мекашам, ки ҳамун овоз шахират буфаҳмӣ, хит кади чӣ гапҳоя. То онаму духтарчаҳо, та духтарчатаву, то онаму очаи фоҳишатаву, ними сарбанд ҳаму очаи фоҳиша цер кардагиай, бе ягон гапи зиёдтӣ. Ҳаму хоҳарчатай, апатай, ҳамуам ҳаму хел ними сарбанд сер кардагиай. Ма ба номи Аллоҳ, ма бачаҳои сарбанд хати, ма вақт ма ҳаму ҷои ҳаму истироҳатгоҳмон ҳамун тарафи сарбанд буд, ҳам ҳамун шербачаҳои сарбанд медонанд. Ҳамво суҳбат кардам, гуфтанд, ки оилаи шумо чӣ хеле кенчен, як иғвоандозен, ҷангандозен, як паданалатен, як беномусен, оилатон куллан ҳам хеле шумо. Ман намехостум, ки дар видео ҳақорат кунам, просто мара мега: «Ту хоини». Э, падарлана, валлоҳи қасам, биллоҳи қасам, таллоҳи қасам мегӯм, агар мада дар кор боша, инами пагада мехезам, Тоҷикистон мерам. Охи, ай дасти ту ҳеҷ чиз намеояд. Эмоном, ай кофир, ай дасти ту ҳеҷ чиз намеояд. Аюб, ягон кор кардан наметони. Аюб, Аллоҳ лаънат куна одами дурӯғра, ай дастиш ягон, ай дасти ту ягон чиз намеояд. Мерам Тоҷикистон, как надо, чётко. Э, паданалати беномус, охи ман тура видео мекунам, ту биромадӣ, барои муҳтарам вазира шикоят кардӣ, барои муҳтарам Юсуф Раҳмона видео кардӣ, барои тамоми касора видео кардӣ, палатаи болои, палатаи поёнӣ видео кардӣ, ки чораера бибинен. Охи, Аюб, ту, ман намефаҳмам, ту бача, ҳама каси мара ту ҳақорат карди дар видео. Мо ҳечи нагуфта будем ку, хаб кардем, ба хотире гуфтем, ки мақсад обрӯи мақомот, обрӯи ҳукумат, обрӯи давлат. Ман хаб кардам, тура видео накардам, кордорот нашидам. Имрӯз ту мехезӣ, бо гап мезанӣ. Ту барои чӣ на гирди хонаи ман рафтӣ, хонаи ман видео накардӣ? Барои чӣ накардӣ? Э, паданала, ман бо мегӯм, хизмате ки ман кардагиам, тура авлодот кардагӣ нестай, авлодот фаҳмидесай. Ба ҳамин хотир гапи зиёдтӣ гап назан. Ман ҳар чизе ки мекунам, ай кисаи худам мекунам. Хизматҳое ки ман мекунам, ай кисаи худам мекунам. Хизматҳои ман кардам, ҳар касеро гардондагиам, аз души гардондагиам, ягон каса видео кардагӣ нестма. Як каса бурдӣ, ҳамурам видео кардӣ. Аллакай ӯ бародари мо шумо, аллакай як бародари ватандӯстай. Ту гашти, гуфте, ки мегӯӣ, ки як хоина бурдум, як ИГИЛа бурдум, як террориста бурдум. Падарлаънат, ӯ дар куҷо террорист буд? Охи, ӯ як хато карда, бача ёш хато кардай. Хиёнат аз хатокорӣ фарқ дора, фаҳмидестай мара? Ин маънеро надорад, ки тура ҳар гап. Ман ба ҷоам бошум, мерам, занта чингирик мемонам. Аю, ту фаҳмидестай, ту худо чӣ гуфтестаӣ? Э, бача, ман иққа одаме гардондум, иққа одаме ошкор кардам, иққа одаме баргардондум, ягон таямуро ман таънуй кардаги нестам. Ту мегӯи 500 чанд одам. Э, паданала, ду одам туда бовар карда наметавона. Подписчик тай, подписчик ат бовар намекуна. Тура ранг як мультфилм мешноса мардум, тура ранг як мультик мешноса мардум, тура одами серьёзный намедонанд мардум, намешносанад мардум. То оқи падар, вақте омадӣ, Исфандиёр овард та пеши ма, ма она шовра ҳамин пеш ҳамин ламанос, то ҳамин дуруни шаҳрро дуромадем, як тамошо кардем, ҳеҷ не, она шовра 20 кас салом алейк қатим, як кас рӯ та нигоҳ накард. Ҳатто одамое буд, ки зан задан, гуфт: «Акахта беобрӯ нака, қати беномус». Э, э, очалана, ту фаромӯш кардӣ зорота, ки поделиться кун, Идибекҷон ҳамира ёрдам кун, ҳамин видеои мара просмотр бигира, фалон куна, бемадон куна, илтимос мекардӣ, ки дар эфирҳои ма бубуро. Ту фаромӯш кардӣ чизора? Ту мара илтимос мекардӣ, ки Бохтариҷон, бубуро болои сайт, бубуро, мақсад эфири ма бубуро ва ё зрители бисёр шава. 200, 300 кас дар эфирот медурмад, медурмадам, якним 2000 мешид, то 3000 одам дурмад дар эфирот ҷои шида. Биё, гап дорӣ дар байни мардум, маву ту эфир мекунем, суҳбат мекунем. Ҳо, боша, соатча муайян ки, соатча ту муайян ки, ман муайян намекунам, ту муайян ки. Любой сайту, сайти тай, сайти ягон любой кас боша, ман тайёрам, ки Буром эфирда дар любой гапум ҷавоб бутум, дар любой гапум ҷавоб бутум. Дар гапу ҷавоб дода наметонӣ, просто видеои дигария ждать кун. Агар видео мекунӣ, якта видео зиёд накун, соати эфир аниқ кун. Видео намекунӣ, дига накун. Агар ягон видеои дигар лишний мекунӣ, гапи лишний гап мезанӣ, эмону ай кофир, валлоҳи, биллоҳи, таллоҳи қасам, нами мумкин ки каналта удалить кунӣ. Нами чӣ хеле ки ту мегӯӣ, ки ман одами мақомот нестам, нигоҳ кун, ки ту дар одами мақомот чӣ роӣ кардаӣ. Анамо одамое, ки ту қачишон ҳамкорӣ дорӣ, ӯ одамо мара ҳамчун як бародари худшон меҳисобанд, ки валлоҳи қасам, эмону майкофир, агар бишносумша, ки ҳамин ки не ки одами мақом гуфт, ака гуфт, бародарам и адушияй барои суханои ту гуфт, ине голосора роӣ кардмон. Гӯш мекунем, аҷат мезанг мезанем, МВД, аҷа амният, ма аҷа прокуратура, ма бародар, заебать шидагиам. Ҳамин гапо беса, ман намехоҳам дига. Мефаҳми, бародар? Ай пиши соф казиё бла модар ма хӯрад кесан. Ман меҷӯшум вора, бародари азиз. То рӯз сима бугӯ, ки логин, пароле ки бигирам, бигирам канала. Нест, удалить мекунам, бародар. Заебать шидагим, бародар. Заебать, мефаҳми? Бародар, гапота гӯш мекунам, кор даям. Рӯз сима миём, логин, парола метам, бародари азиз, ман бозии дидис боло мекунам, мебурам, мерам. Биган удалить ки удалить мекунам. Ман намехоҳам, ки пишти соф чумо модари мара хӯрад кунам. Манаш, бародар. Рӯзи сиюм бояд ман Тоҷикистон дошам. Метун логин, парола ё ки биган удалить ки канал пули худ удалить мешавад. То сиюм ягон гап нест, бародар. Последний звонок, рӯзи сиюм Тоҷикистон дошава. Зинда бошӣ, бародар. Рӯзи сиюм 100% канал удалить мешавад. Гӯш кардӣ? Ё овози тай? Чиро удалить мекунӣ каналта? Зуруд омадесай, зуруд овардесиям. Куни занта қапидам, куни очата қапидам, ай отата қапидам, айтра қапида намешава, барое ки ту грехта мегардӣ. Аю, ту мегӯӣ, дасти ман дар Грузия мераса, как будто ман дар Грузияем. Ман дар куҷо дар Грузияем? Э, бимбир, беномус, э, худозада иблис. Аю, ман бо мегуму, гапҳои зиёдтӣ гап назан. Як видео кун, соати эфир аниқ кун. Намекунӣ, дигар гап назан. Гап мезанӣ, ба номи Аллоҳ қасамот мегум, просто ку ҳамин мумкин ай таваллудшудагӣ пушаймон кунам, ба мо чай мочахарат бо маҷбурут мекунад, ки дигар видео накунӣ нисбати Идибекҷон. Инами қагапут мега ӯ очат. Биёй, биё, ҳамин боз ҳамин бародаро сахт мераса. Бародарои азиз, апау хоҳаро, ба номи Парвардигор, ман намехоҳам ахорат, ман мехоҳам, ки ҳамин бас спокойно, чуто чётко, туғри гап занам. Намешава ёқи падар хати нормальный гап зада. Просто ждать кунед инами видеои дигарира, ман чӣ хеле гап мезанам. Духтаро, занако, апо, хоҳаро, модаро, видеои мана тамошо накунед, лайк намонед. Бачаҳо, духтаро, ягон тат на лайк монед, на просмотр кунед, на қаврбало кунед. Ман эҳтиёҷ ба ҳеҷ чиз надорум. Ман мехоҳам ҳаққа ба ҳақдор бирасонам и хеле клоуни падарлаънати беномуса доказать кунам, ки шайтон ай. Шайтониша тамошо кардем, тамошо кунед, тамошо кардем. Аюб, як видео наме зиёд намекунӣ, як видео ки соати эфира аниқ намекунӣ, гапи зиёдтӣ гап назан, ки ба номи Аллоҳ қасам ку, ман дига ку ту видео мекунӣ, намекунӣ, ҳар рӯз як видеоит мекунам. Ҳар рӯзам накардам, 2 рӯз, 3 рӯза як видеот мекунам. Занта, очата, хоҳарта дар номусуш мерасам. Ягон вариант нест дига. Куратри ки ай пиши ту мехеза, мана занг мезана, занша мегум, занша мегум. Ай пиши ту мехеза, занг мезана мара, барое ки уже ма наметавонам дигар хаб кунам бесим хати ту гап зада. Ту номарди, Аюб, ту номардӣ. Алло лаънат кун одамеро, ки территорияи хонаи ту рафта бошад. Ту туҳмат кардӣ, ки ман хонаи ту рафтам, съёмка кардам, очаи қанчиқта съёмка кардам, как будто зани беватама как будто съёмка кардам. О зана дохилан як фоҳиша ора, инами қаг, як сияк, як қимзак. Ман куҷоро съёмка мекунам? Дорум сурат фуратоша, одамои дар кори роҳӣ кардам. Ман чи сарбанд хонаи шумо охи? Ҳамин очаи тура мардуми сарбанд як фоҳиша мешиносад. Ба номи Аллоҳ, ба номи Аллоҳ мегумуд, мара ҳамун шербачаҳо, ҳамун апаву хоҳаро дар связь ҳастам қати ман ку. Любое время, Аюб, любое время гап дорӣ, буро дар WhatsApp связь кун. Гап надорӣ, видеои зиёдтӣ накун, якта эфир, беғарз эфир зиёд нашава. Мекунӣ, ба номи Аллоҳ, ман қасами безаи хӯрдагиам, просто ждать ки чӣ кор мекунам. Дигар ман остановка надорам барои ту. Ман барои ҳеҷ кане, фақат барои ту видео мекунам, доказать қати ай ҳар як анамун барномаот, анамун ошибкаҳое, ки долбоёбӣ дорӣ. Юрист гуфта наметавонӣ, юрист мегӯй, террористо терроризм мегӯй, хатокориҳое ки дорӣ, ҳатто дар написот, дар напис, э паданалати бесаводи юрист. Ту нахо дар ту юрист мегирихта, ту худат хита юрист гуфтеси, мардум та юрист намешноса, тра як долбоёб мешноса. Ам то написота хатоҳо мебурору нишон метум. Биз очатай, фаҳмидӣ? Террорист отатай, фаҳмидӣ? Ами авлота ҷамъ кун, авлота кунем, хеле чунгирик мемонум. Аю агар ки ам претензия кунанд барои ту, ту фаҳмидӣ мара? Э бача, 2 рӯз шид, як кас ҳамира як гап намега. Барои чӣ як гап чӣ намеган? 2 рӯз шид, э дар Тоҷикистон қарор дора, ман намедонам, барои чӣ ра чӣ намеган. И ай осмон хамидагӣ боша. Бахшиш, апау, хоҳаро, бародаро, модаро, агар ки тамошо кунеста бошед, ай ҷайси видеои мара тамошо накунед. Ай и ҷайси видеои мара, занако, тамошо накунед. Паждилиан ҳамин мардакое ки мақсад мегӯян, ахурат накунед, ҳам шуморо тамошо накунед, барое ки и саққати ман ки рафтор мекунам. Ман барои одамои беномус видео мекунам, барои одамои бевиҷдон ахурат видео мекунам, барои одамои дами конченый, пасти, фоидааш дар падару модараш намераса, барои анаму видео мекунам. Ман чӣ хел ӯра илтимос карда гап занам? Обязательно бояд гапи бад бугум, ки ӯ одам худша дарк кунад, бифаҳма, ки ман дар бораи ки чӣ гап зайсам. Ё асабам бисёр бад вайрон шид, гап калони бад мешавад, ки о мақсад бо мегӯи нахӯра тасар кард. Худованд меҳрубон нигаҳбонтон боша. Просто ждать кунед. Аюб, ман траним қадар гап гуфтестам, уже сар гапа намегира. Янгара салом гӯ, Аюб.